Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бо як шайтони дигара қапидум. Инам аяму садои шайтон. Садои умед ягон камбудӣ надорад. Садои умед пули мурдара диздидак рафт кунҷи зиндон шид. Инаи шайтонам ба наздики як ҳамшаҳриш Айнурак Айдино гузашта буд дар шаҳри Ярослав. И шайтон картаи ӯ мурдадора намонд. Картаи хича монд. Пула ҷамъ кард. Мумкин ки ба ҳамин хотир проблемаш нашавад. Гуфта каналаша худаш удалит караге. ҳозир ира гӯш мекунем ки шайтон чӣ мегуфта боша. Дар телеграм чахчах кардем, хатит гап задем. Ирӯз хести бу против ма гап мезанем. Дар телеграм вақте ки як навор кард ки духтари Қуръонхон шу карда омада дар Москва гирехта шуша партофта хонаи ёбрш рафта гуфта. Ман ида занг задам гуфтум далбаё гуфтум ин видеоро удалит ки гуфтум факт далел надори гуфтум. Як сурати як духтара монда шита чахчах дора ки духтари тоҷик Қуръонхон омада дар Москва гирехта хонаи ёбрш. Дуруягӣ накӯ. Дуруяти Чӣ дар кора мекоро? Итак мардак нести, медонӣ амира? чӣ? Ман прямо мегум таки ту мардак нести. Ягон хеши бешута биёр. Баъд мардак буданма ё набуданма месанҷӣ. Баъди 9 моҳ ки соҳиби ягон ҷиян шидӣ, баъд мегӣ на самом деле мардак будае. Лекин оли носанҷида ягон хешта наовардӣ, ин гапа нагӯ хи. Мо худода шукр мардакем. Ту ман одамеро медонам ки рафти дар хонааш нонша хӯрди, аяққабиш буромадӣ гуфти зан тафалон кунам сини ҳам одам. Лекин ягар ҳамин гапи дурӯғ боша, значит ин гапа ман дар ту гуфтуму дар ӯ одам нагуфтам. Значит ту мегӯӣ ки одама ам хеле ҳақорат кардӣ, значит ман ин гапа дар ту гуфтагим, агар гапи дурӯғ боша. Тӯҳмат боша, значит дар ту гуфтам. Ту нахо бурай даря сар дастахон бишини хачи бихири ба ақиб хеле ҳақоратш кунӣ, видео кунӣ бо партои. Итак ҳама медонад ки чӣ дар кора мисол ҳамин видеои чӣ боаку ой ман медонам ту иншааллоҳ ана ҳама одаме будӣ ки пропаганда дохтада будӣ, ҳамин ҷанг дохта будӣ дар ҳамин Россия чӣ карда будӣ ки масалан далбаёб ҷанга ту дохтӣ. Ман ягон каса ба ягон кас ҷанг дохтагӣ нестам. Ман ҳамқай ки мардума огоҳ кардам ки эҳтиёт кунед хитона. мардум бигирен ки шуморо вирус задестиян, коронавирус омада буд ку шуморо укол мекунанд, шумо мебирен, мақсад ҳамхелӣ кардестан бурдан маҳкамат кардан, қапул париди. Баъд мара бурдан маҳкам кардан, ту хурсанд шидӣ. Шумо дар мурдани тоҷик хурсанде нохи. Шуморо ман мегӯям ки нами хеле одамо инами шайтоно ягон тоҷик дар ягон камбудӣ шава, ягон тоҷик дар пастӣ ғалта, ин хеле шайтоно мехезанд хурсанд мешаванд нохи. Ама хе нест? Бо чӣ бо мебурӣ, бо видео мекунӣ, бо корот сар кардисти. Ту кати ма гап зади дар телеграм хушрӯ нормални. Бо чӣ рӯз бо буромада варзиди ма гап задисти? Охир паат бес ман тура дар телеграм занг задам ки духтарои тоҷика миллати тоҷика паст назан. Фаҳмидӣ? Бала медонӣ. Вале ту бегah ки гуфтаӣ ки бегah видео мемонам я рэп мемонам. Ту рэпи мара мемонӣ. Ман мегӯям ки ман рэп мехондам. Ман қоил мешавам. Ман чӣ коре кардам ку дар ҳай. Охир ӯ рэпи ту мегӯӣ ки ман рэп мехондам 10 сол пеш. Ӯ рэпи ту дар Одноклассник ту мондагии 2019 сол рэпи дар Одноклассник пайдо шудаге. Дурӯға нагӯ ки 10 сол пеш хондагим. 10 сол пеш кадура айқан фарқ карда наметонистӣ. Ба суят дар девор мезадӣ, меғалтидӣ. Ман солҳои пеш буд, кӯдак будум, майда будем. Умаро агар дида бошен суратҳо, ман бузбала будум. Ӯ чен масад кӯдак будум ман. 13 сола, 14 сола, 15 сола будум. Шумо 10 сола, 7 сола чизои пешинаи мара кашидестӣ, овардестен, нишон додестен ака ҳозӣ. Боварка ганда беақлин, да, беақлин боварка. Ту медонӣ ки Аллоҳи меҳрубон инсоне ки пеш чӣ гуноҳе карда буд, алҳол ки тавба кана, дига ба сӯи бозгашт накана, Аллоҳи меҳрубон мебахшаи одама. худи Аллоҳи меҳрубон худаш мегӯяд ки мақсад ман мебахшум инсонеро ки сидқан тавба кана. Анаки паат ту бест. Ту мегӣ сидқан тавба кана.
ҳозир дар ин ҷиҳат дукунагита ма доказат мекунам. Ана ки дар ина комментарият мана инаи одамое ки вообще ман намешиносам, шо ма ягонташ ягон ҳақорат карда нестам. Ина ҷиҳата очаи мана, зани мана, кӯдакои мана, авлоди мана ҳамаро дашном каресиян. бо ту инаи дару парӯи дашномошон дилак мондагӣ дидиён. Дилак мондагӣ. Короче Рамазон ин гапҳо ҳама хуйнай. Медонӣ ту чӣ кор кардӣ? Тира барои чи Аллоҳи меҳрубон задахта. Якумш ки барои мурда пул ҷамъ кардӣ дар картаи худат. Картаи мурдадорро намондӣ. Ин якум сифати мошенникии дизди ту дар инҷа маълум шуд. Дуюмаш ту одамое ки қимор мезананд, конкурскуноанд ку, ман пишти конкурскуно ягон вақт гирифтагӣ нестам, ина мегирам. Ту конкурскуноро видео кардӣ, яду паденники дига ёфтӣ, ӯ паденникҳо дар конкурскуно занг заданд ки гапи мо дар Рамазон мегзара. Короче агар хоҳӣ ки видеоро удалит кунад, ина иқа сум метеҳӣ гуфта. Ай ӯ конкурскуно ҷурои ту пул гирифтанд, шумо пула папалам карден, фарду рӯзи қиёмат дар пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯед. Дар ин дунёам мумкин ҷавоб гӯӣ. Агар ягон ба номуси ҳамон конкурскуное ки дар шумо пул доданд, дар инами шайкале ка мегӯянд ку, ягон ба номусаш боша, ай боло дия аризача нависа, ҷарра сид буромадагия гӯдак. Ин мошенникӣ на ки дини ислома пас назан. Дар каналет агар ки ягон чизи исломӣ партовӣ тамошо мекунӣ, ки бо партовтӣ ғайбат инам хеле кашу каш партовтӣ, барада тиҷӣ ку буровардак дар найза задакта сар додакта. Чандин блогерҳо ҳам ответ додастанд ки ту короче просто дини ислома бизнес каресӣ. Ман тира ягон гапи ганда намегӯм. Ту ҳозир инамҷо нагла тӯҳмат карест ки як бародара омад дар хона шиш, нонша хӯрд, буромад бо занаш ҳақорат кард. Занаш ӯ бародари ту беномустарин одам буда ки ту ин гапа ту просто придумат каресӣ. Ягон одами нормалӣ дар шаъну шарафаш намемонад ки хезан занаша ҳақорат кунанд. Фаҳмидӣ? Баъд ту ҳамиқа зӯрӣ, ҳамихи гаренӣ, ку як бор ай барои Ҳувайдо видео кун. Ҳувайдои 5-сола олӣ мегӯяд ман намедонам, ман блогер набудам. Ҳувайдои 5-соларо дар сер пухов изнасият кардан, киштан бурдан дар мусорка партан. Як бор видеоча кун, ман бинам таку аҳволу чӣ мешавад. подписчикои муҳтарам, Аллоҳи меҳрубон ҳаматонам нигаҳбон боша. Киҷо бошен, ободу сарбаланд бошен. Ман ин хеле мурғода дига ответ патвет нестай. Ҳамаи қафои зиндагиша ман ин хелиёра заибачнак ман ответ додан, ё одам намешаванд. Чӣ ӣ, чӣ ӯш, чӣ мондагиш. Аллоҳи меҳрубон ҳаматонам нигаҳбон боша.